Значит, ту ҳам ҳамун фисиние, ки рекламаи софсавдо покрывать мекунад. Саид? Не, не. Манам хадари гӯшта бридан дар бора, бародаро. Ман дастом мешум, баъди ма бушу. Ва Роналдо кӯдаки касал калон шудагиам. Намедонам, ма ами мумкин феъли бадтаринам амие, ки меҳрубон нестам. Ба монанди кешер. Кешер. Вебсайт кешер буд давраи мода, мумкин шумо бидонед. Хиёл мекунам, ай ҳама зуртарин реперои тоҷике, ки мантиқу мазмун доранд трекошон, камбудӣ надорум ай ваё. Бемантиқ. Чӣ на маҳтов родной, ин медон ду калимае, ки намешавад ҳеҷ вақт маҳтов родной. Ман мерам барои ту намечитарӣ мекунам, ту нодихта бурам. Охи ту унаон ғамзадаи намечитарӣ. Оппонентша гуфтестай, то ҳозира дар фони мошинои мардум клип мекунен. Инам тура дар раҳ бинам, пиёда рафтеси, тура данг я мошин бигирам, битумад. Организатсия бехайр. Элм. Бастера кати Далершо батл мондан, фикри шахсии ма, и кори хато ҳай. Сабаб? Сабаб, ба фикри шахсии ма, Далершо мебра. Барои ман официально Карлион да батл бридагӣ аст. Ташаккур. Ака Шаҳбоз, чӣ хел авқот? Бовар кун, безебай. Безебай? Хоб, ако МС, чӣ хел авқот? Шум нест, главный. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равғане, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад, пешниҳод мекунем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар. Агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Аз номи канали Тоҷикон Медиа муроҷиат намоед, ҳатман ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алайкум, бинандагони гиромӣ, салом алайкум ба ҳама тамошобинони Тоҷикон Медиа. Имрӯз боз як барномаи реповра ва дар меҳмонии мо акаи Саид бо тахаллуси Элон. Хуш омадед, ака, ба барномаи мо ва миннатдорем, ки даъвати моро рад накарден, ака, ба барномаи мо иштирок кардем ва бародаро, шумодам раҳмат мегӯм. Дар аввал мехоҳам гуфтан, ки илтимос, нафарое, ки дар ҷои акаи Саид дафъаи дига оянда дар меҳмон мешаванд ва мехоҳанд ягон чиз дига пазанд, мухлисои мо хоҳиш карданд, ки дигар гӯшт берун накунем, мақсад ки камтар қимата намешавад. Барои ҳамин бародаро ҷа хоҳиш карда буданд, ки дигар гӯштбирён накунем, вале акаи Саид имрӯз як намуди гӯштбирёни нава мекунам барои шумо, ки ба фикри номшам даже гӯштбирён неста. Обирён. Чӣ бирён? Обирён. Обирён. Бародаро, тамошо мекунем то Соус борисиш да. Соус. Тамошо мекунем, бародаро, чанд та кор борои нав дуровардагием дар барнома, фикр мекунем, ки ҷолибтар мегзарад. Хуб, акаи Саид, ай чӣ сар мекунему, чӣ кор мекунем? Аввал салом алайкум ба ҳамаи тамошобинои шумо ва ҳаводорони барномаи шумо. Миннатдоримона ба шумо мерасонем, ки моро ба ҳамин барнома даъват кардем, как никак, ва миннатдоримона ба тамошобинои ҳамин барнома мерасонем, ки значит, тамошоҳо нормально рафтестай, ки ҳамин барнома рафтестай. Ва чӣ хеле ки гуфт, ай сипас гӯшбиронай, мантуай, любое чӣ бикунен, рекламаи софсавдо покрывать мекунад. Хулас, ай чӣ сар мегӣ? Мақсад, ман бояд авқота, ҳар як движение ма бояд бугум, чӣ кор мекунем? Аввалан сар мекунем, как всегда, ай гӯшт сар мекунем. Якум история ҳами гӯшта ман мегум шумода. Ин гӯшта неву, ҳами авқота, умуман ҳами авқота мо дар напортон созда. Ма донишгоҳи тиббӣ хондагим, хай, уже бигем, новость неста. Ва ҳамкурс доштем, Сорбон ном дошт, Сорбон ном дошт, Қирған, агар дидаста боша, салом алайкум. Мардак дар ҳамун тарафҳои қишлоқ, ай Қирғана, Қирған сара ҳами авқота, бигем, ай ҳамун ёд гирифтем да. Бародар моро як чанд бор меҳмонӣ даъват кард ва мерафтем, ош, картошка бирён, гӯшт бирён. Ба як рӯз бешаи Палангон, ҷангал гуфтани гап аст, ҳамунҷа рафта будем. Биё, биқа маъруф, корчатон нормально теза. Ва ҳамунҷа гуфт, ки ами, короче, даҳмардо ами авқот доранд, номаш обирён ай. Ва гуфтем, чӣ хеле? Дидем тайёр куниша, гуфтем, гӯшбирён да, не ки ба вақте тайёр мешида. Мақсад, маззааш ай гӯшбирён фарқ мекунад. Яхе одамо мегӯянд, хай, соус да, не ки соус, мисол, яхе чизое дора, ки ида намеандозӣ, картошка, савзӣ дора, ида намеандозӣ ҳамун чизора. Хай, и авқота, мақсад, по мере возможности мекунӣ, мисол. Мақсад, бародаро, вазъиятона бинен, гӯшта инам қадарие, ки ҳозир ман нишонтон метимиша. Инам қадар розибек ки дастма мебара кай Саид? Не, не, гӯшт. Анам қадари гӯшта бридан дар кора бародаро. Тақрибан вай нафарое ки ай там тарафҳои Қирған, Қимсангир, Кулоб ҳаваё шояд бидонанд явқот. Хай устуғонаш калонам, онам хебест. Устуғонам бахча маза дорад. Салом алейкум бародаро, салом алейкум ба ҳама тамошобинон. Инак як конкурсеро мо реклама мекунем, ки ба фикрам хеле конкурс ҳоли набуд. Дар канали Джекпот як конкурсе мегзарад, ки бо ҳамроҳии канали Тоҷикон Медиа ва Тоҷикон Груп ва албатта канали Марио Оригинал. Мо хостем, ки ин конкурса ҳама каса бигзаронем. Бародаро, дар ин конкурси мо ҳастай Кемри 2 СК, Кемри 1 ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа хетчбеки тайёр тонировка кардаги ништяги бад, Opel Caravan, Astra GI ва дути объёмный сечка Мерседес сечка. Ва ногуфта намуна бародаро, ки кадоме ки билети бисёр мехара, инами хетчбек тӯҳфаш карда мешавад. И барои ҷои аввалай. Ҷои дуюм боша, касе ки дар ҷои дуюм билети бисёр мехара, ё ки я iPhone 12 ё ки 1500 доллар тӯҳфаш карда мешавад. Ва бародарои азиз, ба ғайр ай тӯҳфаҳои мо 40 та конверти 5000 рублаю, 30 та конверти 1000 сомона. Мо қариб ки ними билетҳоро аллакай фурӯхтем. Ҳамагӣ 3000 дона билет ай ва нархи билет боша 1000 рубл. Шумо метавонед ба 1000 рубл соҳиби яке ай тӯҳфаҳои қимати мо гардед. Конкурс дар канали Джекпот мегзарад ва бо ҳамроҳии Тоҷикон Груп ва Тоҷикон Медиа, албатта Марио Оригинал. Зинда боше бародаро, бахтона бисанҷен, шояд соҳиби яке аз тӯҳфаҳо гардед. Ман дастом мешум, баъди ма бушу. Як пиёзу медодӣ. Ай сабабе ки хай бачаҳако сахт нагире и вая офиса иҷа как никак. Ва ҳар чизе ки мисол дақиқан лозимай, мутаассифона имкон дорад каданаш, мо ба ҳамон кадестем. Шояд дар ягон косамон дига боша, шояд тарелкамон дига боша. Пиёз, ду дона пиёзум те. Пиёз, пиёз, пиёз дар ҷо буд, дар холодильник буда. Бад нест. Я лимон, ними лимона мегирем ва баъд морозилка дам. Не, не, ман худам мекунам. Қассоб бисёр шуд чи. Калоно ки ҳами чӣ мегӯянд, ваи омадагиай ку матал пир мекуна мегӯянд одама, гӯшт пир мекардай одама. Яке биокалорияе ки гӯшт дора, мақсад баробараш тухму лӯбӣ дора. Сахти бадай пиёз ях кардагиай. Хай я қатилак те амёра да оби ҷӯш. Мешава, мешава. Пиёза давай мондаем, дар морозилка мондаем, ях кардиам. Озе кеш мекунем, шояд ки гарм шавад. Гуфтам аввал кардам баркор ҳатман. Хоб ака, ми биё пухта пухта савола додан бигирем. Мешава, зиқ назгарам. Бародаро мисол тамошо мекунам, мега то шумо як соат тайёр кардани моро надидан охи. Як соат мегзара, барои биё пухта пухта савола метем, барнома 15 минути ба маъни шава кард. Бале. Ана зардак зада шава. Ман мисол хеле савол метем, шумо охиршам бигин. Шумо ба монанди кӣ мехоҳед либос пӯшидан? Ба монанди кӣ? Кӣ? Ба монанди худам. Ма вроде бы либоспӯшӣ ма соевый соус ҳозир дар байни саволат соевый соус гуфтум, мутаассифона дар дастрас накард. Ва чӣ хеле ки медонем, консентратсияи соевый соус ба Кока-Кола монандай ва агар соевый соус наёбед, метавонед ба Кока-Кола гӯшта тар кунед. Яки хеша якум бор десам бародаро, гӯшта ба Кока-Кола. Бале. Желательно ним литра боша, бо ҳамроҳ ним шандузе. Вобаста аз гӯштон мекунам, ба фикрам, тоғри. Хоб, ба монанди кӣ мехостем мошин дошта бошем? Ба монанди кӣ? Бале. Ба монанди ҳеч ка. Ман ҳами як феъл дорум, як чиза дӯст медорум. Як чизе дошта бошӣ, ки мисол шарт нест вай гарани чизи қимат боша, фаҳмидӣ, вай гарани чизи эксклюзивный боша, шарт нест. Мада чизе маъқулае, ки тоқа ма дошта бошам. Беҳтарин. Хуб, дӯстони азиз, барои гӯшта мақсад тайёр кардан, яъне мариновать мегӯянд, ҳамхе кока-кола меандозем, баъдан чӣ хеле ки дидем, акай Саид лимона ҷафидан, лимона бидакем. Хоб, ба мисли кадом футболбоз мехостед, ки футбол бозӣ кунед? Ва Роналдо. Агар футболист хиёли ман мекунам, бояд ранги Роналдо боша, ранги Роналдо, ранги Криштиано Роналдо, ранги Вирҷил ван Дейк, ранги Садио Мане. Мақсад, ғайри бозингариш ранги Месси. Месси аки мегӯянд, ба худодагон ситеза макун, ки ба онҳо Худо додааст. Албатта, Месси на танҳо ба фикри мав, ба фикри тамоми мухлисони дунё, Месси феномени футболай. Ва чӣ хеле ки уже не секретай, дар ҳама ваёи, чӣ мегӯянд, ҳамин сайтҳои спорту дигаву дига буромадагие, ки ӯ хеле ки дига футболистҳо машқ мекунанд, Месси ӯ хали машқ намекунад, вале уровни бозиш паст намешавад, фаҳмидӣ? Яъне вай че истеъдоди худододие. Бале, беҳтарин. Шумо чӣ хеле ки медонед, дар футболҳо баъзе голҳое мешавад, ки аҷиб аст. Гуфти гапҳо, чӣ гуна гол задан мехостед, агар футболбоз бошед? Чун хай, ай штрафной, ай дури голои ами мада, ай вай, ай ку, ай штрафной площадкаи, ки ай пеналти даже берун, ай ку, ҳамун голое ки ай ҳамун дурӣ мешаванд, мада ганда маъқулай. Ба монанде ки Ибрагимович мезанад, Мане мезанад. Роналдо, Роберто Карлос, Салах да Сити зада буд, агар доед боша, соли ду аз, короче, соле ки финал баромад кати Реал дар Лига чемпионов, неке бой дод ку, 4-1 бурида. Ба монанде ки мехостед алла бигем? Алла? Бале, ин савол акам мантиқш калоне. Ман, рости гап бигем, ёд надорам, ки ман алла шунида бошам, барое ки ай гуфтаҳои хонавода ман кӯдаки касал калон шудагиам ва намедонам, ака алла гуфтагиан ма ё неву. Ман аллагӯӣ хаяки ваяйда чизи таърихӣ монай, ман очамам аллагӯиша надидам, ақаллан кӯдакҳои маро алла гуфта боша ё ки зан ма надидам, ки алла бигӯянд. Хай, алла алла да, любой хе. Ба монанде ки мехостем меҳрубон бошем? Меҳрубон, меҳрубон, намедонам. Ман ами мумкин феъли бадтаринам амие, ки меҳрубон нестам. Хоб, ба монанде ки мехостем одами бад бошем? Ранги ки шом. Намехостам, ман одами бад шидан намехоҳам, вале ҳамун меҳрубониам нишон додан ози мутаассифона замоне шуда, ки меҳрубонита нишон ди, шаташа мехӯрида. Ҳами хали замон шида, мутаассифона. Ташаккур. Хоб, ба монанде ки мехостем пробежка бизанем репта? Пробежка ба монанди Кешер. Кешер. Вебсайт Кешер буд давраи мода, мумкин шумо бидонед, бисёр русӣ мехонд ва пробежкаҳои беҳамто, бигем, дар назари ма ҳавай дошт. Хоб, ба монанде ки мехостем батл кунем? Батл. Агар имкон бошад, корорам кардан мегирем. Чӣ кор кардан? Агар имкон бошад, корорам кардан гирем. Бале, пиёз мутаассифона. Мехостем батл кунем? Ба монанди ҳичка, ай тоҷико, ай тоҷико ҳичка. Фарз мекунем, ай русо. Ай русо Оксимирон, Ҷонибой. И кадомиша? Немияка худиш гирона. Ай? Э, киштагишима. Анамия сеш кадом? Оксимирон, Ҷонибой. Оксимирон, Ҷонибой. Хоб, ака, ай тоҷико мегирем. Ака, ба монанде ки мехостем, ки репои шумо ба мантиқ пурмазмун бошад? Ма да мантиқи мазмун хиёл мекунам дар репи тоҷик, ака, таърифкунӣ ҳам шава. Шояд ҳастанд, не ки ма ба мантиқи мазмун хиёл мекунам, ай ҳама зуртарин реперои тоҷике ки мантиқу мазмун доранд трекошон, камбудӣ надорум ай ваё ва дахидим. Хоб, ба монанде ки мехостем ки бемантиқтарин репер бошем. Намехостем хеле шида. Савола яка примерно. Бемантиқ ҳозир ҳеҷ кара бемантиқ гуфта намешававу хай бигзор. Айзик. Айзик. Не, ма дар иззати нафси ӯ бача расида нестам, бачаи зура Айзик, ҳама тарафа ҳурматия, не ки аму дар мизи репам ҳами гап чап шида буд. Хулас, шояд рост мега, барои стили ба стили ӯ хондан маҷбури ҳаму хали хонӣ мумкин. Ман намедонам, яке гапҳоеро занӣ, мисол худаш ҳамунҷо ҳамун рӯз мега ки моҳтов родной мега, моҳтов родной чӣ кор кунам мега, чӣ мега хали чӣ на маҳтов родной, ин медон ду калимае ки намешавад ҳеҷ вақт моҳтов родной. Вале бемантиқ гуфтан ма чия дар назар дорум? Ма мазмуну мантиқ ҳарчи яча правильно фаҳмидистам, ҳарчи яча. Ҳо, ҳардуш яча. Не ки ҳастанд реперое ки текстҳошон мазмун дора, вале мантиқ асос надора, фаҳмидӣ? Не, не, асос надора, яъне гап ҳавоӣ, фаҳмидӣ? Мисол ҳастай, мисол инами ошиқихонаи нав, инами ғамзадаҳо бигем, на ғамзадаҳои нав. Ман мерам барои ту мечитарӣ мекунам, ту духта бурам. Охи бахшиш, ҳамаи ҳамин бачаҳо бахшиш, агар асоси воқеӣ ҳам дошта бошанд, реп ё ин ки реп яъне и санъатай ва он чизе ки мо менависем и шеъри вазни замони нав, шеър ба вазни замонаи ҳозирай. Бахшиш бачаҳо, не ки на ҳар чиза можно ай впрямую дар шеър гуфтан, мефаҳмӣ? Мешава ҳамун чиза ба дигар калима падават кунӣ ва ҳамин чиз рӯпӯш шава, фаҳмидӣ? Барои ҳамин эҳтиромона хоҳиш мекунам, чи ай мактаби ғамзадаҳош, чи ай мактаби нигерош, яъне ай андеграунд мехондагиҳош, мисол бисёр бачаҳоро чӣ гӯш мекунам? Батл дао, ту унао ғамзадаи мечтарӣ, оппонентша гуфтестай, дар судягӣ истодагӣ, мисол ё ки вайсагӣ, дигарро ҳа нигоҳ мекунанд, механданд. Охи бародар, ту ай ҳамун нигерое ки ҳамун хали ғамзадара хандести, мақсад. Ту мегӣ ма калата мегирам, ма теғи хали у хали, ма намечтариям, намечтариям. То ҳозира дар фони мошинои мардум клип мекунен. Хуна бинӣ бисёрит ҳушт мерава. Ман намефаҳмам, да. Значит, ту ҳам ҳамун фисиние ки вай ҳамун фисини ғамзадай, ту ҳамун фисини нигери. Короче, да, итог. Фикри ман. Гап нест. Ва як сими дигари авқот ҳамияе ки рӯғани хунук да меандозем. Аниса мо аҳамият надодем, а? Аҳамият дар рӯғани хунук меандозем мо. Яъне баржаст накунам бояд. Ин ҳоли аке тамом дига кори ма буд чидага, ина мира меандозум ай болош. Хоб, ба монанде ки мехостед ки бой бошед? Бой. Яъне яке бойё дар чӣ хел одамо симпатия доранд, мухлис шаванд ку дар бойгаришон, дар идеёе ки чӣ хел бой мешаванд ва ё ку мисол шумо мухлисем ва мехостем ки рангам бой бошед, рангам каллатон зуд кор кунад. Ма медонӣ чӣ хел бой мехостум шидан? Ман мехостум бое бишам ки дар чӣ шиносе дорум, мақсад ина мисол тура мешиносум, ман ҳамун хел бое бошам ки инам тура дар раҳ бинам, пиёда рафтеси, тура данг я мошин бигирам битумад. Ба халқ не, ба шиносам. Ҳамин одамоеро ки мешиносам. Мешиносумш, ҳо тамом ина ҳамида, инам хали чиз. Тӯй дора, ина тӯйша обод, ина ресторан, ина вай. Инам хали буд. Ҳастем ки ака шумо тезтар бой шавед, нафаре ки мебинед дарам ман бошам. Ина бошад, ака саволо вариантӣ мешаванд ака. Хоб, организатсияи Додихдор репортал ё организатсияи Сунат Шарипов Санкт-Петербург? Батл? Бале. Ягонта. Организатсия интихоб мекунед. Ягонташ. Агар ҳар чи вариант бошад, бояд ки шумо интихоб кунед. Организатсия бехайр, элм. Инҷа мо просто аввалам дровардани будем, хай якумда интихоб кардан, яъне шумо организатсияи вайро интихоб намекунед. Не, ма организатсияи мисол Сунат Шарипов да вай нестам. Зид нестам, мардак расходи калон кард ва ай ду батли мондагиш якташа успешно гузаронд, вале мутаассифона бо мегум ин авози бо организатори нав Исен Тайсон хатои калон накардестай, дили мехостагии батлерора кадестай, фаҳмидӣ? Ман нашод гонорараш намегум, нашод батлои мемондагиш. Да иҷа мисол расчёт дар корай да, мисол Роналдо Мессира ҳозир любой клуб харида метавонад, не ки расчёт дар корай. Ҳозир Бастера кати Далершо батл мондан, фикри шахсии ман ин кори хатоҳай. Сабаб ба фикри шахсии ман Далершо мебра ва рӯҳафтодагие ки дар чемпионат Бастер гирифтагиай, и дуюм мисол на Дейниш бой дода мелн, ҳозир иам бой мета ба фаҳмишо ихалӣ мешаванд ки э моро подсудить мекунанд. Мумкин бачаҳоро дилшон ай ҳамин батл хунук шава, фаҳмидӣ, ай ҳамин система. Агар не ихе бигирем талантҳои зурам ва ё организатор инам чизое ки шумо гуфтесем, ҳамчура фикр мекунанд ки то что мумкин яке дили ва ё бишкананд, ҳамчура фикр мекунанд. Бояд фикр кунанд, бояд фикр кунанд. Мақсад ту бояд ту ира бизнес вори қабул мекунӣ ку, мисол ту бояд бизнеста ҳамин рӯз савдо кунам, бояд фикр накунӣ ку пагада чиай, пага дальнейша фикр кунӣ. Не ки агар гӯӣ э ма да фарқ надорам ҳамин рӯза ма буд кунам, хай коршон ништягай. Далершо кати Бастер батли зур меша. Не ки ба фикри ма мисол Стёпара, мисоли оддӣ Стёпа Райдер. Бале, Стёпа чихе зада зада рафт, мисол чихе аудитория ҷамъ кард, чихе хича мухлиси калони хича ҷамъ кард, баъд кати Райдер биромад ва чӣ хали муқовимат нишон дод ва то ҳозира ягон кас официально ба кала намегирад ки ки да ҳамин ду батл бридагиай. Правильно? Ва ҳамин чиз ранги ниришон мемона ҳамхе. Мисол якум батлшонда гӯё акай Лабас охали гап гуфт ва дуюм батл голосование, ин чизи хатотарин да батлай голосование. Ба голосование хай Райдер бирид. Агар уҷода судьягӣ набуд, судьягӣ мешид, мегуфтӣ ки хай ҳо нехе, не ки уҷа голосование буд ку. Барои ҳамин ҳар як мисол ҳамин как бизнес гирем организаторҳо бояд фикр кунанд. О Далершо поколенияи навай, Фавик мисол поколенияи навай, Бастер поколенияи навай. Иёра биё кати ягон касои дига монум, чтоб ма пага ранги Райдер Стёпа, фаҳмидӣ? Ин хали одамои дошта бошем ки хали бугум. Короче, Далершо ва Эс Бастер мисол соли 2023 батл одам бағрама ки ой ду сағира натури метона. Ҳозир мекунӣ ҳамун количествои мухлисошон кати меоянд пацанако исусы ин вай. Ака ин фикри шахсии май, ма гуфта нестам ки Бастер систай нисбати Далершо, но ба фикри шахсии ма Далершо мебра. Далершо мебра дар батл ва Бастер дилшикаста мешава. Ай сабабе ки Бастер технично зурай, но словами панҷ кати да пеши Далершо уступад мекунад. Ба интизор мешем бародаро батла рӯзои наздик дар канали бояд ин батл баргузор шавад. Ташаккур ака. Саволи навбатӣ рали пирамидӣ. Официально барои ма фаҳмам ки чӣ фикр дорам, мисол ҳар кас фикр кунад, ман довар набудам дар батл, но ҳамчун довар наде ки тамошо кард. Ман як бор чисто как мухлис тамошо кардам, бояд се бор дигар барои фикри худро бировардам. Барои ман официально рали беда. Бе ягон фикр, бе агар мисол дар як сада барои ҳардушон мақсад метавонед гуфта ки чанд қаша рали гирифтаи ҳамуса, чанд қаша MVP? По процент 70 ба 30 да. 70 ба 30, беҳтарин. Хоб, Рейдур Карлион. Амаки нигоҳ кун, братан, Рейдур Карлион бисёр проблемаи калони батли тоҷик. Карлион ба батл бридагиа, и фактаи валета низмӣ, но дар фони Карлион баромади Рейдур и медони чӣ буд? Нежданчикае ку, типа ман мисол чихе Рейдур кати ту баромад кардан буд, чихе кати ту баромад кард, баъди ту иша кати баромад накард ва чихе против Карлион баромад кард. Ва ман то батла вақте Рейдур медонем, ту додарҷон кори хато кардӣ, додарҷон кори хато кардӣ, хали кор намешавад. Карлион сахт аймад кард, но то что он подал там, он чизе ки яъне хто даже ждать намекунед? Да. Яъне шумо байни ҳама ҳар ду мо ягон кира интихоб мекунед? Маъқул шуд рекун, мо брид кардем. Барои ки? Барои ки батла ҷода мондагиам критерия мефаҳмид братан. Ки дар мини зурхон, ки чӣ хали шоу кард, чӣ кард. Яъне ба қонунҳои ҳамон батл кардиён брид. Ба ғайр аз қонун рекун брид, так? Симпатиям рекун дад. Ташаккури зиёд, миннатдор. Ҳаматон миннатдорем бародаро, дарша интизор бошем. Хулас, ҳами баъди чанд дақиқаи беруншидагӣ инам хали меандозем инамира болгарира. Помидорша не? Меандозем ози помидорора. Помидорора. Помидора бародаро, як помидора чорта кунем тамом. О. Ага онҷо ман хел мекунам, намак накардем чун. Намак карда будам гӯшта. Намаки майда вай фребд мекунам, фаҳмидӣ ҷуро? Бо торша пӯшидан накунад? Бале. Аввал авқот то охири авқота бародар торша пӯше. Торша пӯше вай парш бояд ҳозир дақиқара дан дар кура. 17:01 ба вақти душанбе бояд 17:20 меша ба овуш меандозем. Баъд овуш бояд буҷӯша? Баъд буҷӯша, 40 дақиқа ҷӯша бас. Хоб, интизор мешем бародаро, иҷора мо кадра мебарем ҷое ки вақт мегузара, бо сараш мекунем. Рам кашида ва ягон бурида гӯшт мегири мехӯри. Асос ҳам хеле як. Вале мо чӣ кор мекунем? Ҳозир мебинем хай. Пиёлада мегирем овуша шояд. Хай ҳами ҳамаша дар табақ андозем, об мехӯрем, қанду гӯшт. Ака ҳо хай ку маҷбурем ки охали кунем, ки асос ҳам хе мекунанда я охота. Каре бародаро. Гӯшта меандозӣ. Катем помидор, мамидорш. Замон кадишна монда ки дар хуй мекунам вақта мекунам. Ранг шума дар дарғара истестам, дарғара дам хеле кардам. Овардан гӯшт ова мондан дар пешмон ба ман хайр ҷумедам ки дадаш. Мақсад бояд химон нон реза кунем. Уҷа расм оинашам хеле буда. Баъд химон дадаш хайр хич кардем, нон реза кунем, шапидем. Ҳозир дар пойти интересно нест ратман. Муш интересно, авқота. Инам хеле, короче, маъруф бародар. Мақсад ира бояд инам хеле кунем, гӯшт ки тавақ намекашид. Не, не, сабабе ки хайр пиёла намегирем. Инам қизиқия, мисли пиёла дорем. Ё се та ё чорта бафтем, чанд та кардем? Мақсад ки ам хеле айда қизиқия меавқот. Овуш, ай гӯшт шава маза шида гирӯзи. Овуш ови кабоб шида гир. Маро ғамгин макун дар зиндагонӣ. Ё бояд коса бошам короче. Чаро касе пиёла фаромӯш. Хай кам буд. Ин ҳоли зиёд чида, ман рашоди овуша безеб гирифтам, дидӣ? Бояд овуш ғавз. Изнаси, як коса да об мегирам, як коса мехӯрам. Не, ҳама як коса меша, овуш ғавз меша, қинқир меша, фаҳмидӣ асос. Оҷа коса набуд, ман коса кат натунистам рашод гирифтам. Сиқ меша. Чарш тайёр шуд, мерем хӯрдан. Мерезем ай болои. А, бебахшид. Зиёдӣ накунад, а? Ин мияй короче авқоти овғиён. Стоп кадр, як кадр биё ҷисм кадр. Ташаккур. Аҷоиботи бадай бовар ки тенҷ бадай. Кар чие? Маъқул чӣ? Акай Саид авқоти тайёр кардагӣ хитон чӣ хелай барои шумо? Чизе ки ажда доштем омад? Не. Не? Барои чӣ? Хай, мақсад маълум ки ади чӣ намерасад, а? Ташаккур. Акай Шаҳбоз чӣ хелай авқот? Бовар ки безебай. Безебай? Хоб, аком МС чӣ хелай авқот? Шум нест главный. Ба мазай? Созай. Ира, чӣ қабл. Алишер Давлатов авқот чӣ хелай? Созай, бад нест. Ташаккури зиёд акай Саид барои дар барномаи мо иштирок кардан. Ҳаматон дар иҷтимои таом. Бахшиш агар бошем. Напухта. Бародаро барнома рафтестай.